салом алейкум. Бахшида ба соли нави мелодӣ ширкати Фаберлик иқдоми нав пеша намудааст. ҳар нафаре ки дар арафаи соли нав ба ширкати Фаберлик аъзо шуда кор мекунад, соҳиби тӯҳфаҳои қиматбаҳо мегардад. кор дар ширкати Фаберлик албатта ки душвор нест. шумо метавонед дар баробари корҳои хона ва ё таҳсил дар донишгоҳу донишкадаҳо боз дар ширкати Фаберлик кор кунед ва соҳиби маблағҳои калон шавед. агар шумо рафти корро дар ин ширкат намедонед, пас кормандони ширкати Фаберлик ба шумо тамоми нозукиҳои корро меомӯзонанд ва то ба зинаҳои баланд расиданатон ба шумо кӯмак мекунанд. ман кор дар ширкати Фаберликро ба ҳар яки шумо занҳои хонашин тавсия медиҳам.